Имрӯзҳо Кохи Наврӯз яке аз маконҳои асосии ташрифи сайёҳон ба шумор рафта, ганҷинаи муҳими шаҳри Душанбе мебошад. Тамоми меҳмонони сатҳи баланд, сайёҳони дохилию хориҷа, ки ба шаҳри Душанбе ташриф меоранд, ҳатман аз ин макони зебо дидан ва бо санъати нотакрори миллати тоҷик шинос мегарданд. Ва бинандагони гиромӣ, дар ин барнома мо низ ин толорҳои зеборо як як ба шумо нишон хоҳем дод. Маҷмӯаи муҳташами Кохи Наврӯз дорои 4 толори бузург аст, ки яке аз ин толорҳо толори Аржанг аст, ки воқеан ҳам дили ҳар бинандаро тасхир мекунад. Ва бояд гуфт, ки дар ин толор борҳо вохӯрии сарони давлатҳои Созмони ҳамкориҳои Шанхай ва Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ баргузор гардиданд. Ва маълумоти бештарро доир ба толорҳои ин маҷмӯа аз роҳбалади маҷмӯаи Кохи Наврӯз Барно Раҷабзода бештар ҷӯё мешавем. Қаблан ҳузури шуморо дар барнома хайрамақдам мегӯем. Ассалому алайкум, хуш омадед шумо ба Кохи Наврӯз. Саломат бошед. Толоре ки мо айни ҳол қарор дорем, толори Аржанг. Доир ба ин толор мегуфтед, чӣ хусусиятҳо дорад? Сайёҳонро бештар кадом ҷанбаҳои ин толор шефта месозад? Ҳар як толор ба худ зебогии хоси худро дорад ва ин толор Аржанг ном дорад. Дар толори Аржанг ҳама намудҳои сангҳои нимқиматбаҳое, ки дар Тоҷикистон мавҷуданд, бо инҳо мозаикаи флорентӣ ба тариқи тоҷикӣ карда шудааст, ки дар деворҳо чунон моҳирона карда шуданд, ки ҳамаи меҳмонону туристоне, ки барои боздид меоянд, ба як ҳаяҷон ва таассуроти хеле зиёд аз ин ҷо баромада мераванд. Дар айни замон Кохи Наврӯз дар ҷаҳон назире надорад бо кори дастии ҳунармандони асили Тоҷикистон. Дар давоми ин сохтмон 4000 ҳунарманди Тоҷикистон иштирок карданд ва толори Аржанг яке аз толорҳое мебошад, ки дар ин толор маҷлисҳои давлатӣ шуда гузаштанд. Ва дар девор мозаикҳо аз Камолиддини Беҳзод, аз Умари Хайём, Шоҳномаи Фирдавсӣ, Гулистони Саъдии Шерозӣ ва кандакорӣ дар чӯбро дидан мумкин аст. Дар ин толор 52 000 кило сангҳои нимқиматбаҳои аз тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон истифода бурда шудааст. Ва кандакории чӯб, ҳар як сутуни ин ҷо нотакрор аст, нақшу нигор нотакрор буда. Дар ин толор боз ана ин қандили бузург 3 тонна мебошад, ки ин биринҷӣ ва булурӣ мебошад. Дар маҷмӯаи Кохи Наврӯз бисёр элементҳо ва нақшу нигор аз таъриху тамаддуни қадими халқи тоҷик гирифта шуда. Ин аз Зардушт, аз тахти Ҷамшед, аз тахти Сангин ва дар толори Аржанг бошад хеле зиёд нақшу нигор аз мақбараи Сомониёни Бухоро гирифта шудааст. Ҳар як толор ном дорад. Якум толоре, ки мардум ҳам метавонад гирад барои арӯсӣ ва домодӣ, барои тӯйҳо ва маросимҳои тӯёна, Дидор ном дорад. Толори Аржанг ин маҷлисгоҳи хурд мебошад. Беғайр аз ин толор мо боз толори Зарандуд дорем, ки дар он маҷлисҳои бузург калон шуда мегузаранд ва толори Гулистон барои пазироии давлатӣ, банкетҳои давлатӣ шуда мегузаранд. Ва ҳамин 4 толори калон ва бидуни ин толорҳо дар Кохи Наврӯз мо барои ин ҳозир дар айни замон фарҳанги маишӣ, маҷмӯаи фарҳанги маишии Кохи Наврӯз буда. Беғайр аз ин толорҳои зебо мо дар Кохи Наврӯз толори болинг дорем, саққозанӣ дорем, седи синамо дорем ва картинг ва чойхона бо ҳамун таомҳои миллии Тоҷикистон барои мардум. Таваҷҷӯҳи сайёҳон, меҳмононе, ки ба инҷо меоянд, чӣ хел аст? Шумораи сайёҳон чӣ гуна буд соли гузашта ва дар 2 моҳи аввали соли 2025? Бо ташаббуси президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки бисёр раводидҳо ҳозир бардошта шуданд аз байн, боздиди туристҳо хеле зиёд шуда истодааст, сол ба сол зиёд шуда истодааст ва Тоҷикистони мо рӯз ба рӯз обод ва хеле зебо шуда истодааст ва бо як ин меҳмонҳою туристҳое, ки меоянд, бо як таассуроти беандоза рангин баромада мераванд ва табиати ва корҳои ҳунармандии мардуми тоҷик онҳоро ба ҳайрат меорад. Боварии одам намебиёяд, ки одам ҳамин хел дасти одам гул мегӯянд. Барои ҳамин бо як таассуроте баромада мераванд ва боварияшон намебиёд, ки ин кори дастӣ мебошад. Шумо ки ҳамчун як роҳбалади ҳирфаиву таҷрибадор зиёда аз 10 сол боз ин маҷмӯаро ба ҷаҳониён муаррифӣ мекунед, шумо маълумотро доири ин маҷмӯаи муҳташам ба гардишгарону сайёҳони хориҷӣ бо кадом забонҳо бештар муаррифӣ мекунед? Ман худам бо забони олмонӣ, инглисӣ, бо забони чин, туркӣ ва арабӣ, русӣ ва тоҷикӣ худамонро барои мардуми Афғонистон ва Эрон, ки бо мо ҳамзабону ҳамфарҳанг ҳастанд, муаррифӣ мекунам. Шумо ҳамин ҳамзабонҳое ки номбар кардед, ҳама инҳоро мефаҳмед, медонед? Беҳтарин, беҳтарин. Барои шумо кор кардан дар чунин як маҷмӯае, ки воқеан ҳам ифтихори миллати тоҷик аст ва бунёдгузори он пешвои миллат аст, яъне ки воқеан ҳам бо анамо ҳидоятҳо бо таҳти назорату супоришҳои пешвои миллат шудааст, мояи ифтихор аст. Шумо ҳамчун як шаҳрванд барои он нафароне ки ҳастанд, нафарон шаҳрвандони Тоҷикистон, ки ин маҷмӯаҳоро надиданд, чӣ тавсия медиҳед, ки то худ аввал ватани худро бишиносанд, баъд ҷаҳонро кашф кунанд? Барои онҳо чӣ мегӯед? Бо ин бино муҳтарам президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамин ҳунарманди тоҷикро дар тамоми ҷаҳон муаррифӣ карданд, ки дар ҷаҳон ҳозир ҳамин мисли ҳамин кохи Наврӯз чӣ қадаре ки инҷо кори дастӣ аст, нест. Ҳамин исботи он аст, ки чӣ хел мо тамаддуни таърихи халқ баланд дорем. Ва таъкид мекунам, ки барои тоҷикистониҳо ҳатман бояд омада инҷоро бинанд. Вақте ки меҳмон меояд, тоҷик меояд бо онҳо, ҳамон тоҷикое ки меҳмон меояд, ҳайрон шуда мераванд, ки ин қадар маҷмӯаи зебо будасту мо намедонистем. Барои ҳамин ман мехоҳам гӯям, ки ҳамин мардуми Тоҷикистон бояд барои боздиди ин хел ҷойҳо худашон зиёд биёянд ва талабаҳои мактаб ҳам инчунин бо фарҳангу бо таърихи қадимо бояд беҳтар шиносоӣ кунанд. Толоре ки айни ҳол мо шумо ҳузур дорем, кадом толор аст? Толори Зарандуд, маҷлисгоҳи бузург, калон. Дар ин толор маҷлисҳои чанд бор Созмони байналмилалии сарони Шанхай, якумин чорабиние ки инҷа шуд, сентябри соли 2014 буд. Баъд 19 марти соли 2015 президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вохӯрӣ доштанд бо зиёёни мамлакат ва кушодашавии ҳамин маҷмаа эълон карда шуд. Антонио Гутерриш, котиби генералии Созмони Милалии Муттаҳид, инҷо ҳамчунин 250 нафар вобаста ба мавзӯи обу иқлим дар инҷо маҷлис гузашта буд. Ва аз ҳама калонтарин маҷлис, маҷлисе ки 15 июни соли 2019 дар инҷо 28 сарвари давлати Осиёи Марказӣ иштирок намуданд. Ин толор чӣ хусусияти фарқкунанда дорад аз толорҳои дигар? Ҳар як толор ба худ зебогии хоси худро дорад. Дар толори Зарандуд ана ин дар девор ганҷкорӣ дар рӯи оина ва ороиш дода шудааст бо зарварақи 24 айёр. Барои ман инҷо Зарандуд ном дорад. Баландии сақфи ин чӣ қадар асту ин қандиле ки бузург болои сари мо аст? 38 метр баландӣ. Қандили бузурге ки мебинед, 6 тонна 700 кило ва барои тамиз намуданаш поён мефурод фуровардан мумкин. Технологии бо технологияи ҳозиразамон таҷҳизонида шудааст, ки ин мебиёд поён барои иваз намудани чароғакҳо ва тоза кардани он. Дар як вақт дар ин толор то чӣ қадар нафар иштирокчӣ дар ҷаласаҳо метавонад ҳузур дошта бошад? Дар гирди ин мизи мудаввар се давра меистад. Анами ҳама мебинед ку, ҳамин курсиҳо гирди ин ба се давра меистанд. Якум давра ба президентҳо, мушовиро, баъд вазирошон. Дар толори Зарандуд ин гумбаз, гумбазе ки мебинед, калонтарин гумбаз дар Осиёи Марказӣ мебошад ва фарши онро ки мебинед, ин бо намудҳои чӯб карда шудааст ва нақшу нигор на ҳаштгона ситора, гули нилуфари обӣ аз тахти Ҷамшеду аз таърихи қадим. Ҳамин маҳсулотҳое ки дар ҳамин толор истифода шудааст, маҳсулоти ватанӣ ҳастанд? Бисёраш, аз аксарияташ ватанӣ аст. Дарҳо аз чормағзи сурх, дарҳо аз чормағзи сурх буда, ҳар як қариб 50 ҳамхел дарвоза дорем, ягон нақшу нигор такрор намешавад, ҳамаш ҳар хел. Толоре ки айни ҳол дар паҳлӯи ин толор аст, яъне ки дар паҳлӯи толори Зарандуд, толори Гулистон аст, имкон дорем ки як лаҳза аз он ҳозир бо шумо мерем ба толори Гулистон. Дар толори Гулистон фақат банкетҳои давлатӣ баргузор мегардад ва ин аз ҳама калонтарин толор дар маҷмӯаи кохи Наврӯз мебошад, ки дар ин 6500 метри мураббаъ кандакории дастиро дидан мумкин аст. Дар ин ҷо устоҳои ҳунарманде ки кандакори машҳурамон кор кардаанд, Усулҳои қадимаро истифода мебаранд ва ҳамаи ин бо мехҳои чӯбин карда, мехчӯб мегӯянд, карда шуда. Анамин сутунҳо ҳамаш нотакрор аст. Ҳар як сутун ба худ нақшу нигори хоси худро дорад ва зебогии бо зиёдро бар ин ҷо оина, дар пушти чӯб оина метиҳад, ки шуъу медиҳад ва як зебогии дилошӯбе дар ин ҷо мешавад, ки анамин оина дар пушти чӯб, дар сақфаш оина аз пушти кандакорӣ дидан мумкин аст. Дар дуюм ошёна ин ҷой барои мусиқанавозон, оркестр ва дар ин ҷо консерт ҳам баргузор мегардад вақти банкетҳо. Ва ин толор бе сутун дар миёна сохта шудааст. Анами сутунҳо ягон рол намебозанд, ино декоративӣ мебошанд. Нишони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар девор бо тиллои зарварақи 24 айёр пӯшонида шудааст. Мана ин фаршам ки мебинед, инҷа қариб 94 намуди чӯб кати оро дода шуда. Дар байн ин нақшу нигор аз Зардушт, системаи офтоб. Дар байни анамин фарш ин нақшу нигор аз Зардушт мебошад ва системаи офтоб, системаи хуршед аст. Инҷо фақат бӯи чӯб мекунад ва бисёри меҳмонои мо, ки барои боздид меоянд, ин толори Гулистонро толори саломатӣ меноманд. Масоҳати умумии ин толори Гулистон чӣ қадар аст? 1650 метри квадратӣ масоҳаташ, 6500 метри мураббаъ кандакории дастӣ. Баландиаш чӣ қадар? Баландӣ 23 метр. Он сайёҳон ва он нафароне ки ташриф меоранд ба ин толор, маҳз ба ин толор, чӣ таассурот доранд аз чунин кандакориҳое, ки аз ҳунари болои дасти ҳунармандони тоҷик чӣ таассурот мегиранд? Вақте ки инҷо медароянд, лол шуда мемонанд ва ба чунон ба ҳайрат меорад ҳамин толори мо, ки ҳамин ҳар як нозукиҳои ин ҷо як рӯз кифоя нест барои тамошо кардани нақшу нигори ин ҷо. Хеле зиёд нозукиҳои, элементҳои зиёд дорад ин. То ҷое иттилоъ дорем, ҳар он нафар журналистон ё шабакаҳои байналмилалии телевизионӣ, ки вориди Тоҷикистон мешаванд, ҳатман ки аз Кохи Наврӯз як чи омода мекунанд. То ҷоре шоҳид ҳастем, шабакаи Алҷазира, шабакаи Россия НТВ, чандин шабакаҳои бузурги телевизионӣ омадан, омада. Албатта, ҳамин ки касе ки ба Тоҷикистон меояд, ин ҳозир дар ҷаҳон муаррифӣ шуда истодааст. Рӯз ба рӯз туристон ва меҳмонон зиёд шуда истодаанд ва шахсан ҳамин умуман барои ҳамин ҷо мебиёянд. Баъзе меҳмонҳо барои боздиди Кохи Наврӯз махсус меоянд аз дигар давлатҳо, барои ин ки ҳамун шахсоне ки инҷо буданд, туристое ки инҷо буданд, рафта дар ватанашон дар бораи Кохи Наврӯз маълумоту ва онҳо ҳамун наворҳое ки инҷо мегиранд, нишон медиҳанд ва шавқу рағбати онҳоро зиёд мекунанд ва онҳо худашон мехоҳанд, ки вақте ки ба Тоҷикистон сафар кардем, ҳатман омада бояд аз инҷо боздид карда равем. Барои рушди соҳаи сайёҳӣ ва ҷалби сайёҳон, яъне ки доштани роҳбаладони сатҳи баланд ва забондон муҳим аст. Шумо ҳамчун роҳбалади забондону ҳамчун роҳбалади ҳирфаию таҷрибадор чӣ тавсия медиҳед барои рушди ҳамин соҳаи роҳбаладӣ, ки то он ки ватанро хубу ватанро дар сатҳи зарурӣ муаррифӣ карда тавонанд? Ба ҷавонҳои ҳозира мехоҳам гӯям, ки дар ҷаҳон ҳозир ҳама забони инглисию русию, ки мо худамо тоҷикон медонем, бояд ҳамин ҳозира, ҷавонони ҳозира ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ ва таърихи қадими халқи тоҷики худ омода бошанд. Ҳаста бо толоре, ки аз мадди назари мо дур монда бошад, мо надида бошем? Як толори дигар ҳаст, ки толори оинабандӣ бо оинаю шиша оро дода шудааст ва дар он ҷо парчамҳои созмони сарони Шанхае, ки нахустин чорабине, ки дар ин бино буд, дар ҳамон ҷо метавонем бо шумо акс ёфтааст. Меравем бо шумо ба толори оинабандӣ. Ин толори интизорӣ. Ба чӣ хотир интизорӣ ном ниҳоданд ба ин толор? Барои ин ки инҷа асос меҳмонон менишинанд, вақте ки ҳама ҳайат омада мешинад, баъд медароянд. Толори интизорӣ. Толори интизорӣ. Дар толори интизорӣ парчамҳои созмони сарони Шанхае, ки соли сентябри 2014 баргузор гашт, барои хотира монд. Ин асосгузорои созмони Шанхай. Ин рӯз ба рӯз дар ин ҷо узви ин зиёд шуда истодааст, аммо ин мемонад барои хотира, ҳамчун нахустин чорабинае, ки дар ҳамин маҷмӯаи Кохи Наврӯз баргузор гашт. Ана ин дар ин ҷо ҳар як элементҳо, мегӯям ку ба шумо, аз Таърихи қадим, ана ин ҳаштгона ситора, ана ин чор унсури ҳаёт. Дар ин тарафи девор бошад бо системаи офтоб аз Зардушт, ҳама ҷо ситораҳо. Офтоб чӣ рамз аст? Фикр мекунам, рамзи кишвари офтобӣ будани Тоҷикистон. Ҳам рамзи кишвари офтобӣ, ҳам аз қадим офтоб муқаддас буд, Митра мегуфтанд дар қадим, Митро. Пас болот наққошӣ, наққошии дастӣ, ин оинакорӣ, кори ҳамин ҳунармандони маҳаллӣ, ягон хориҷӣ кор накард. Масоҳати ин толор чӣ қадар аст? Ин толор масоҳаташ 5 ба 6. Дар тамоми бино оинакорӣ 3000 метри мураббаъ, дар байни 40 000 метри мураббаъ кори дастӣ, 10 000 метри мураббааш кандакорӣ дар тамоми бино. Умуман масоҳати лозимии кохи Наврӯз 35 000 метри квадратиро ишғол менамояд. Барои чунин як маълумоти воқеан ҳам муфассал ва донистанӣ ва инчунин роҳнамоии хеле хуб ба шумо як ҷаҳон ташаккур. Саломат бошед.